ҳанӯз аз қадимулайём одамон барои омода намудани орд аз осёбҳои дастӣ истифода мебурданд. дертар осёбҳои обӣ пайдо шуд, ки тавассути об ҳаракат менамуд. дар баробари пешрафт ва рушди технология ҳоло дастгоҳу усулҳои нав баҳри омода намудани орд аз гандум пайдо шудааст. вале ҳанӯзам дар баробари ин дар баъзе минтақаҳо мардум аз осёбҳои бобоӣ истифода менамоянд. аз ҷумла дар деҳаи урметани ноҳияи айнӣ амаки Саховатулло осёбон мегӯяд, ки дар баробари орде ки дар бозору маҳозаҳо мавҷуд аст, инчунин сокинони деҳаи урметан ва деҳаҳои атроф ҳанӯз аз орди ин гуна осёбҳо истифода менамоянд. ин осё аз падару бобои мо мерос мондагӣ ва дуюм ин ки дар вақтҳои сахтӣ ки дар Тоҷикистон ҷанги шаҳрвандӣ буд, моро дастгирӣ кард. барои ҳамин ман аз ҷаноби олӣ муҳтарам пешвои миллат Имомалӣ Раҳмон миннатдор ҳастем, ки барои мо ҳамин гуна иқдомҳоро некиҳоро вай карда истодаанд. бинобар ин мехоҳам, ки боз ҳамин касбу ваёи мо аз калони мерос монда бошад, барои наслҳои оянда монад. барои ин ки барои то гузаштаи надонӣ оянда ба қадами устувор гузашта наметавонӣ. чанд сол шумо касб идома метавонед? ман зиёда аз баъд аз сари падарамон 26 сол боз ҳамин корро иҷро намуда истодаем. осё барои амаки Саховатулло аз бобову бобокалонҳояш мерос мондааст. агар аз як тараф ӯ барои идомаи касби бобоӣ ба ин кор машғул шавад, аз тарафи дигар ин талаботи мардум мебошад. барои мардуми деҳот осёб яке аз воситаҳои дастрас ва муҳиму зарурӣ маҳсуб меёбад, зеро барои он харҷи зиёд лозим несту танҳо барои ҳаракати он об лозим асту бас. амаки Саховатулло мегӯяд, ки орде ки дар бозору мағозаҳо мавҷуд аст, аз ин орд фарқ дорад. ба гуфтаи ӯ фоидаи орде ки аз ин гуна осёбҳо омода мешавад зиёдтар аст. ӯ мегӯяд, ки бахусус барои касали қанд ин гуна орд басто фоидаовар асту аксаран мардум барои ҳамин аз ин орд то ҳанӯз истифода менамоянд. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ лаззати ноне ки аз ин гуна орд пухта мешавад дигар хел аст. бисёр мардум ба мо муроҷиат мекунанд, ки барои касалии қанд гӯё ки дору будааст. паст кардани касалии қанд мусоид мекардааст. барои ҳамин чӣ мекунанд. баъд инҷа дуюм ин ки бисёр мо барои таъмини ҳамин қишлоқ як зиёда аз 1000 хоҷигӣ дорад, мисол амро бо ёрдам мекунем. ҳай заминҳоишон мекоранд гандум ҷав ҳамин орд кара ба халқ хизмат мекунем. қобили зикр аст, ки асосан ордро аз гандум омода менамоянд. гандум яке аз растаниҳои муфид буда дар тибби халқӣ ва муосир васеъ истифода мешавад. табибони қадим нон ва маҳсулоти гуногуни хамириро дар мавриди бемориҳои гуногуни меъда, ҷигар, гурда тавсия доданд. дар тибби муосир нону кулчаҳои гандуми туршиашон камро ҳамчун ғизои парҳезӣ барои беморони гирифтории захми меъдаву рӯдаи 12 ангушта тавсия медиҳанд. барои гирифторони бемории диабети қанд низ аксаран табибон истеъмоли нони гандумро тавсия медиҳанд. рустамбек Аҳмадов, Фаррух Ғафуров барои барномаи иттилооти Нигоҳи Диёр.